ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми муҳоҷир, мардуми ғариб, ҳама каса хубен. Ирӯз 8 сентябр соли 2024 1000 рубл 117 сомони 50 дирам дар бонки Эсхата. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp муроҷиат кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. ирӯза наварда ҳастад. хонаҳо аз Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Муминобуд, ноҳияи Данғара, ноҳияи Вахш, шаҳри Бохтар, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Турсунзода Регар, пенаблокҳои фурӯшии арзон баҳри шумо ва дигар рекламаҳо ҳамаш мақсад барои шумо. Тамошо кунед то охир. барои реклама чизе бошад дар ҳамин WhatsApp 9997 муроҷиат кунед, рекламаш мекунем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ, ба хотири наворои ҷолиб, хонаҳои арзон, ҳамин видео да бачаҳго ҳама каса лайкҳоро мезанем, дар канали мо подписатсия мекунен. мо да беҳад хонаҳои арзон роӣ мекунанд, подписатсия кунен. дӯстони азиз, ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо акаи далелро тавсия медиҳем. бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, ба шумо мисол чида. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат, занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ кардан шаҳри Турсунзода дар 5 микрорайон, 3 комната, 75 метри квадратӣ, дом 4 этажа, хона дар 3 этаж, нархша 400 000 сомонӣ меган. шумо тамошо кунед. 3 комната ҳай 400 000 сомонӣ. WhatsApp-шон 6743. маълумотро гӯш кунед. назди бозорча, рӯпарӯи ресторани Ягона, новостройка, сехонага, якум ҳуҷраш 3/6, дуюмаш 3/5, спални 3/2, калидор 7/1/6, ҳамому ҳоҷатхона якҷоя, кухни 2/4, назди аптекаи 24 соата, бозорчаи хӯрока, тестайёр, ошхонаҳо, парикмахер, хулас ҳамаш дар ҳамин пешшай. мақсад дар сентри Регар ина ҳамин квартира қарор дорад. боз новостройка будааст, яъне ки дома нав сохтиянша. просто 3 комнатара шумо ба 400 000. и хеле нарх мақсад хеле срочно меғалтад бачаҳко. касе ки мегира успет кард ина ош шава, занг занен масака бигиринша. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ Русияда, Рязанский област да қарор дорад. Клепковский район, посёлок Тумада мегад қарор дорад. 2 этажа, 2 комната, 43 метри квадратӣ, 3 мактаб, 2 садик, нархиш 1 250 000 рубли русӣ. бо муомила дора. WhatsApp-шон +7 960 аз номи канали Саудо ТВ занг занен. наздикии хона ҳама намуди транспорт ҳаст. документҳо 100%, об свет дорад, газ дорад. ремонтошам мақсад дидесен кадом состоянда қарор дора. бачаҳо азиз, ба канали Саудо ТВ мақсад 80% мардум алҳамдулилло бовар мекунанд, навор роӣ мекунанд. мақсад ҳамин канали мо баҳри шумо кушодагай. аз ҳамин навори ҳаррӯзаи мо 60-70% хонаҳо савдо мешаванд. ва ҳеҷ савдо намешавад ки ҳамун нархҳошон да арзанда нест. бачако хоҳиша ҳамаи нафарое ки хонафурӯш ҳастен, нархотонро ҳавоӣ намонен, баъд вай савдо шава, қимат намонен, мардум дам зурш намераса. мегзарем ба сеюмин эълони ирӯза. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муминобуд назди бозор, 3 хона, калидори шхатӣ, 160 000 сомонӣ. тамошо кунед. 160 000 сомон. ана ҳамин хона назди бозорда қарор доштааст. рақамҳои +7 991 занг занен. 3 комната, калидор баня дарунашта ҳастай,
бозор наздик, мактаб наздик, балнисаву магазин наздикишда. Занг занед бо гап мезанем. Рақамои WhatsApp ахираш 9369 аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. Ин аса 60000 мақсад ки успетка бигирен ша. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, Себистон, сари роҳ, дом 4 этажа, дуюм этажа қарор дорад хона, духонага. нарха бинем бачаҳо 42000 сомоние бача. дом мега 4 этажа ҳай дар дуюм этаж қарор дорад. 42000 сом 420 не бачаҳо. ами бо диққат гӯш киненда 42000 да инамира мехарен шумо ҳозир занг занена. рақамои WhatsApp 5656 да занг бизанен. ноҳияи Данғара, Себистон, сари роҳ. ов надора мега, бо муомила ҳам дора, соседо доран, домои дига ов дора мегзаронен. занг занен, ду мактаб, ду магазин дигаро ҳастай. панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Каромат, 2 этажа, 8 сотих, 2 хона. гуфтестам ку бачаҳо 80% мардум ба Саудо ТВ бовар мекунанд, навор рӯй мекунанд. иншоалло ино савдо мешаванд. чизе рӯй мекунем, видеонавор карда рӯй кунем, рекламаи гизалаш мекунем, фурӯштан мегзарем мардум азиз. 470000 сомон нашоти хона. об свети доимӣ, 2 намуд об дора. як таш 24 соат бия, як тайгаш мақсад ба время. кам-кам ов мақсад чӣ мешава? баъзе вақт мия, баъзе вақт нек яташ доим ов мия. WhatsApp шон 780 ахираш, телефонои дастӣ 773 толка занг занед ёки фақат WhatsApp холи номеро занг назанед. назди мактаб и балниса 100 метр дурой мега. дуюм этаж як зали калон дора, якум этаж 2 хона, баня, калидор ҳамаш ҳастай, ремонто 100%. алиш дар душанбе хона боша мега, алишам мекунем. духонагаи ремондор дар душанбе боша, алиши вариантора дорем. ина дӯстон 470000 бо тамоми шароитои хуби замонавӣ люкс просто. ассалому алайкум дӯстони азиз. пенаблокҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, деҳаи Ҷаврез. размершон 60. хоб баландиш 30 мешавад, бараш 20 дӯстон азиз. донаш 20 сомон. качествени тоза фасон хушроан ҳамашон. нигоҳ кунед. аки як дона, ним дона дастмон мерасад дар вақти амо аз қулаб баровардан. просто ай 110% мумкинам хел шавада дӯстон азиз. касоне ки хонакун ҳастен, ханакиам оместай. бовар дорам 10 рӯз хонатонро мебардорем бародар азиз. тоза хушроакан. хоб ноҳияи Восе, Ҷаврез, Қурбоншаҳид, Андреев, Шиверник и тараф бесплатни доставка мекунем. донаш 20 сомонӣ. ина метонен бо мақсади гап ки чӣ меган заказ кунен, хидмон худо хоҳад тайёр карда 10 рӯзда чӣ мекунем, мебарем хонатонда. ина дӯстон азиз, номеро дар таги наворай занг бизанен, худо хоҳад дар хизмати шумо ҳастем. ина меқа пенаблок. ина марамат хонакуно азиз тамошо кунен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомната квартира 12 этажа қарор дорад. 59 метри квадратӣ дар сеюм микрорайон, доми B1 будааст, шаҳри Турсунзода. 167000 сомонӣ нархш. рақамои WhatsApp 2211 ҳозир занг бизанем бигирен. фақат срочно дом буд шидагӣ, техпаспорт дора. доми 13 этажа, хона дар 12 этаж қарор дорад. мақсад ай котлован гирифтагӣ мега, алишам мешава. алиши вариантора пешниҳод кунен. хел ба нарх 167000 сомонӣ. успет карда бигирен ша бачаи азиз. маълумотои пурра оиди ҳамин хона дар WhatsApp шон 2211 аз номи канали мо, YouTube канали Саудо ТВ занг занен. лайкотонро ҳатман монен. дар канали Саудо ТВ подписаться кана фуромӯш накунед бачаи азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната, 2 сотих масоҳат.
ана дарвоза, мана дарвоза, ина раста, мана раста. Мардум зиндаги дора, соседо, об дора, свет дора. Инами хонача бояд дар ҳол чи савдо карда шавад. Ду комната будааст, масоати 33. Ина овуш. ҷое ки об аст, зиндагӣ шоҳона. Ана коридор, ана хонаҳо. ноҳияи рӯдакӣ мошинбозорда қарор дорад. ҳамон тарафо 250,000 сомонӣ. 250,000 да ана ҳамин хонара ҳозир занг бизанед, ина рафта бигиринша. рақамҳои 931 96 42 18 аз уми канали ютуби Саудо ТВ занг занед. дӯстон, навора дастгирӣ кунед. барои шумо меҳнат мекунем, барои шумо навор мекунем, барои шумо ҳаракат карда хонаҳои арзон навор мекунем. медонем апашко аз Москва тамошо мекунед. 75-80% мардум аз Русия тамошо кунед. лайкотона ҳатман монед, фаромӯш накунед. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната, масоати калони 6 сотиха, дарвозаи фасон. хонара ба кирпичи пухта вардоштанд. ана ҳамин хонаи фасони зур, проста коробка. шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора 300,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. баъзе хонаҳо шикатур кардагӣ, хулас обши 4 комната, гирдихона, забор гирифтагӣ тайёракай. рақами ватсап 7093 занг занед. шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора, маҳаллаи ганҷрез, уртабуз. 6 сотих замин, 4 дархона, кухни, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳастад. 2 хона шикатур кардагӣ, дару тиреза дорад. гирдаш маҳкам, об свет доимӣ, документҳо 100%, пеши масҷида қарор дорад. ина маълумот, мана маълумот. 300,000 сомонӣ. як бор дига мегум. 6 сотих замин, 4 дархона, кухни, ошхона, ҳамому ҳоҷатхона дорад. 2 хона шикатур кардагӣ, дару тиреза часпондагӣ. гирдаш маҳкам, об свети доимӣ дорад, 100%, документҳо масҷидам дорад. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната, масоати бениҳоят калони 13 сотиха. ана хона, мана хона. байни бозори Гулистону Багара и ноҳияи Вахшта қарор дорад. 210,000 сомонӣ. 210,000 да ҳамира метавонед ҳозир бихаред. рақамҳои ватсап 61 61 занг занед. хонаи фурӯшӣ, хона қарор дорад дар ноҳияи Вахш, дар байни бозори Гулистон ва бозори Багара, Ленинград. мактаби 19. гирди хона маҳкам, документҳо 100%. ремонтҳои хона ҳам бад нест. миёна анами состояние фурӯхта мешавад. мақсад масоатшам беҳад калон, ремонтҳошам бад нест. 13 сотих беҳад масоати калон. 3 нафар 4 нафар бародар, ака додаро агар бигирен, мақсад ба мнени ма иҷара хушроак тақсим карда хонаҳои фасон дохта зиндагӣ мекунен. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад 4 комната, масоати 2 сотиха. шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, Кирифияги, кӯчаи Душанбеда қарор дорад. шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, Кирифияги, кӯчаи Душанбе. 255,000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ 0709 занг занед. ина банияш. об свет ҳамаш ҳаст. айбозори ҳоҷи шариф 7 километр раҳ разница дорад. мақсад пашти дар ҳамуҷа будааст. сентри Қурғонтепа. мактаб, балниса наздик. ба ҳама чизи чора фурӯхта мешавад. маълумоти бештар оиди ҳамин хона, ина рақамҳои 0709 занг занед. ина хонаи фасони зури замонавӣ. 250,000 сомонӣ. ҳамин навори ирӯза ягон хонаи бадтар бидӣ наёфтен, номе нашен. иншоалло навораи баъдина ҳам дорем, тамошо кардан бигирем, иншоалло миёем. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната, масоати беҳад калони 8 сотихаи, ноҳияи Муминобод, деҳаи Чимтолла қарор доштааст. 130,000 сомонӣ. рақамҳои ватсап 20 занг занед. деҳаи Чимтол, пеш аз дарвозаи шаҳраки Муминобод. заправкаҳо дасти рост. 3 хонаи калон, 1 дески, метавонен кухниям кунен. 1 ҳамом. хона дар умум 11,4 метр ба 8 метр будааст. ҳамин қадар обши дар умуми хонаҳо. метавонен занг занен. об дорад. дохили ҳавлӣ оби 24 соата дорад. хай бинен дӯстон, свет ҳаст.
ҷое ки об аст зиндагӣ ҳаст. маълумоти бештар рақамҳои WhatsApp 20 занг занед. навори ирӯза ҳаракат кардем хонаҳои арзон монем. ба хонаҳои арзон ирӯза навор тамом шид. дастгирӣ кунен, монентон дар ҳамун коммент нависен аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар кор навор чӣ хел шид, навори зур ё ки мақсад зур набуд, арзон буд, қимат буд, ҳамаша фикротон нависен. барои реклама муроҷиат кунен. замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен. навори баъдна рекламаи гизалака фурӯшра мегузорем. пешай баромадан аз навор ҳамин лайкҳои бепала бимоненда. боқӣ дар амони худо дӯстон азиз.